салом дӯстони азиз. Имрӯз мехоҳам кардан питса. Питсаро ман мекунам ҳама варианти хуб. Фикр мекунам вақте ки барои кӯдакон мекунӣ ва ягон чи дар кӯра ки тест тайёр шава, ҳамаи хамири харида. Хамирашон ба мазза. Сир дар кор мешава. Ман мегирам гауда юнг. Это не тёртый сыр, тёртый сыра мегирам моцарелла. Барои соус карданаш мода дар кор мешава кетчуп, камтарак сметана, қати аралаш мекунам, кетчуп қати сметана, ёе ки вақти карданда уже фикр мекунам ин чизе ки дина дар макарон дохта будам, камтаракш ҳаста безеб нашава гуфта мегум ки ҳамида андозам. Иҷа тоже томатный соус, қати райҳоной. Я думаю, будет вкусно. Так, начинка дома гирифтам. Камтар нимша мекунам колбаса қати, помидор. Колбаса худаш ҷудо мешава, камтарак помидораи болош. Ними дигаша мекунам бо тунфиш. Мекунам ки меброяд. Камтарак поёнаш наметова. Тунфише ки да оби худаш ҳаста, да руған нест. Это тунец, да, рыба тунец, которая в своем соку вот не держится. Вот здесь вот надпись не выходит, но ничего. Тунфиш тынакадам. Хамира просто мекшуин таму худаш тынакай. Як тарафда андохтам колбаса, дигар тарафда и моҳирам тунфиш. Тунфиша ҳамаи пачкара накадам, барои ки баъд вазмин мешава питса. Хамираш тынакай. Ҳозир дар болои колбаса мечинам помидор, а дар болои тунфиш мебиям пиёз, қати оливки. Так, духовка ман пешакӣ гирён кардам. Оливкиро чиндам. Оливки надошта бошед, наандозен, это не обязательно. Ҳозир меандозам дар болош сири моцарелла ва равон мекунам духовка. Пошидам болош да сир, якум бора да ман сирра камтарак мекунам, барои ки бояд ки пиёз паза ва бояд хамир паза. Рак мекунем аввалда сирша, роӣ мекунем духовка где-то 15-20 дақиқада. Баъди вай мегирем, як бори дига ба ҳазур сир мепошем ва роӣ мекунем 5 ёки 3 дақиқа духовкада. Пиццу в духовку отправила. Сейчас закрою дверь. Мондам да 220 градуста 20 дақиқадачкали ки гуфтам. Не, 220, баъд нигоҳ кунем ки духовка иш мечкани. Пиццаи мо тайёр шид. Ман дуюм бора бировардам, камтараки дига сир кардам ша, ба мондам ша где-то 3-2 дақиқада. Вот, мехен да тақрибан медонем 25 дақиқа рафта ҳамаи корш. 25-30 дақиқа. Машмода гуфта будам ки 20 да мемонем. На 20 минут барои пухтанаш не барвақтар пухт. Мара духовкам камтарак баланде. Бо иштиёитон приятного аппетита.